Ҳамватанои азиз, бародаро, дӯсто, умедворам, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Ина бошад, ки хунукиҳо, бигем, сардиҳо, барфҳо ва боронҳо шурӯъ шуд. Наворам карданӣ набудам. Ростиёз як дӯст чизе равон кард, барои ҳамо дохил шидам. Гуфтам, як кам таракак суҳбат кунам ҳамин масъалада. Барои пробкада истодагӣ будам. Аввалин интим магазин дар Тоҷикистон кушода шуд. Интимный магазин, ҳамун ҳайкалҳои чиндилу пиндил мефурӯшанд. Дар Тоҷикистон аввалинаш ошкоро кушода шид. Албатта, ки подпольный буди магазин, яъне ки пинҳонӣ ин магазин буд ва ҳамо одамое, бигем, ки ҳамун, мисол гирем, ҳамун уровень и Эмомалӣ, ҳам хеле инсонҳо буданд ку, ҳам хеле вазъиятошон безеб аст, аз ӯ чизҳо истифода мебурданд дар ҳам қафои худошон, бигем, ҳам хеле буд. Ин чиз пинҳонӣ буд, ин чиз ҷомеада ошкор набуд магазин. Аммо имрӯз ба сари баланд, бигем, эълон кардиянд, ки аввалин интим магазин дар Душанбе, дар Тоҷикистон, Душанбе, дар Тоҷикистон, намедонам ки ҷо шудааст, вале нахондам, просто ҳам дидам, ман гуфтам, бея навор кунам, як суҳбат кунем. Аввалин интим магазин ки шуда шид. Тарафдорои Эмомалӣ Раҳмон, марҳамат, мере, метенем, бирен, ягон чандал пандал бигирен, дар ҳама ягон ҷотон шишта дар болош, баъд қатимо спорить карда бишинем. Ё ки бигем, ки дастовардотонда Эмомалӣ Раҳмон ҳамтари чандил мета дар дастотон. Наградаҳои шумо ҳамтари як чандил ай, дигар чизе нест. Дигар ба наздикӣ наградаи чандил мегирем, тарафдорои Эмомалӣ, аз Эмомалӣ. Кори зур кардӣ, маҳ биқаб гуфта, дар дастотон қапида, ба сари баланд мо ба пешво ифтихор мекунем гуфта, бигем, ки мегардем. Албатта, ӯ ҷамъ қашахонум, ки шумо, агар шумо муҷаррад ҳастед, яъне шумо дигар надоред ягон чиз, шу надоред. Яъне бибинед, мо як мардуми Тоҷикистон бисёр як мардуме будем, ки семьянин будем, яъне оила мекардагӣ инсонҳо будем ва шашта, ҳафта, ҳашта кӯдака харворӣ кор мекунем, мардакҳо мекашидем, ҳамун кӯдакҳоро ба по мемондем. Ба ҳар ҳол, қайлабрионшам натем ку, бигем, ки наск нахид ёфта калон мекардем. Ва имрӯз распадшавии оилаҳо, яъне асос ида сабаб худи ҷавоно ҳастанд, худи ҷавоно ҳастанд, худи мо шумоҳо мамнун ҳастем распадшавии оилада. Азбаски Эмомалӣ шанс дод, бигем, ки занора звоношон дароз шид болои мардакода. Проблемаи аслӣ дар иҷа буд. Дар менталитети тоҷикӣ бигирем, ин чизо мумкин нест, ин чизо мумкин нест. Бисёр, бигем, ки камбудиҳои оилавӣ зиёд шид, оилаҳо ҷидо шиданд. Ана чикор кард? Узр, эфир партофт ябор. Чӣ хеле шид, ҳаваси пулдора кардан ва аксар падару модарҳоам хотири пул шида духтарошона дуюму сеюм зан ё ки намедонам калон солода додан, ҳаёти духтарошона фикр накардан. Ӯ калонсол баъди 5 сол, 7 сол баъд пиздец аш биромаду наяташ ку чуҷо овардам, чуҷо овардам. Баъди 5 сол пиздец мекуна ӯ, магарам ямр нам духта қатинам касал вонӣ куна. Ӯ нафс дора, баъд чӣ кор мекуна? Магарам равая таяму чандил магазин бихара, я чандил биёра, қатиш. Шаво дигар гуфти ҳамун гапо истифода бара. Яъне мо худомон сабаб шидем ки ҳам хел як ҳолатҳои да биём бирасем, да биёем бирасем. Демократия, демократия гуфта демократияро дагнат кардестем, да қафош сир карда демократияро омадестем. Ина худо хоҳа бигем ки инсонҳо дар куношон чандали резинӣ зада гаштестанд. Вот и всё, короче, мерастаги ҷош. Тоҷикистон ба пеш гуфта оварден расонден. Тоҷикистонам имрӯз ина ба сари баланд бигем ки бисёр чизоеро намехоҳӣ бибинӣ ва медонӣ баъди ту мешава. И баъдои поколени баъдо ба ин тарбияе ки карда истодааст Эмомалӣ, аз одами солим да носолим сифаташ бисёр мешава. Ин чизо мешава, просто намехости ки вақти ту бидан да бибинӣ, да ҳамин чизоро ки дар давраи ту биёранад. Гуфти ҳамон гапо вот хитая номардворӣ эҳсос мекунӣ, да як мард оли мегӯянд ку чи ба ҳамин мард дар дунё кам мондааст, мегӯяд. Охи мардо дар ҷавониш қурбон мешаванд. Ай мард насл намеояд дига, мекушанаш мардора. Мардо ай баъзе чизо мебироянд, норозигӣ мекунанд, мекушанд, зиндон мекунанд, аз о насл намеояд. Ба мардо да баъзеҳо духтар додан да метарсанд. Фақат нами шилти номарди дизди гадо да метан, аму мегӯем шайтон да метан духтарошона бироварда. Мефаҳме намира? Мардако да духтар додан да метарсанд, барое ки мардака ҳаёташ доим дар риск мешавад. Мефаҳмед? Доим дар хатар мешавад. Инсонҳо аз номардҳо бисёр насл мегиранд, барои ӯ номард бисёр таваллуд мешавад. Хун, хун, ин хун аст. Форад нафорад, мегӯм ку оя нақлтонам карда будам. Хар дута хутик таваллуд мекуна, якеша дар қаср мемонанд, шоҳ меёра дар қаср мемона, дар косаи тиллоӣ авқотш метаҳанд, дар сатили тиллоӣ овуш метаҳанд, 10та обслуживать мекунанд хара ва яки хари дигара дар оғил мемонанд. Хутикчара ӯ хутик каме калон мешава, ҳар ча меёра барбабар мемонанд, барое ки хуни хари дошту. Ҳардаш як хел аст, ҳечи фарқ намекунад. Барои чи? Барои ӯ дар косаи тиллоӣ авқот хӯрда боша, дар сатили тиллоӣ об хӯрда боша, дар қаср зиндагӣ кардагӣ боша, дар болои диван хоб рафтагӣ боша, ӯ ҳамун хар аст, ягон тағйир наёфт, барое ки хуни харӣ дорад. Номардиам ҳамӣ аст, бизам ҳамӣ аст, шайтони шилти ҳарромиам ҳамӣ аст. Вақте ки дар хуну чиз боша, ӯра ягон чи даво намекунад. Барои ҳамиам дунёра бештар бигем ки ҳамон номардо гирифтанд. Медонед, ҷавоно бештар қурбон шиданд, ҷавоно бештар қурбон шиданд, мардҳо ва номардҳо. Барои чӣ мегӯянд доимо номард сари қудрат меояд? Медонед намира барои чӣ? Барои он ки номард бисёр шайтонӣ мекунанд, беақло, бисёр риск мекунанд барои омадан сари қудрат. Одами баақл боша фикр мекунад, чӣ мешава, баъд чӣ мешава, баъд чӣ мешава. Ол бе як китоби дига бихонум, ол бе як китоби дига бихонум. Ӯ я нигоҳ мекунӣ хафо шава китобхониш ки монд рафт, дар дунё иваз шид. Имрӯза айнан ҳамон чиз шид. Далбаёбо омадан сари қудрат, бигем одамое ки ба ақло будан, ба саводо будан, ӯ фикр карданд. Ман мегӯм чишонако ҳамун мардуми Хуҷанд, ҳамун элитае ки буданд, Хуҷанду Душанбе ва ҳар ҷое ки буданд, ӯ медонед чи ба дингуз заданд. Ӯ фикр карданд ки ӯ ҳам хел ҳозир и қатъии ҳардаш биёянд, якдигариша мезананд, иша мембра, иша мембра, иша мембра, чун пиздес мекунанд одамоша, якдигариша кишта кишта тамом мешаванд. Як ду се солда Баъди 2-3 сол мо дигар гуфтем гапо мерем пеши Москва папкора бардошта. Баъд медроем мегем ки хай на Москва ҷон, Москва мо омадем ина дидем давлатдорӣ карда натонистан, ҷанг кардан, ина киштан, я дигаришона. Ака моро битен, ака биёен, ака моро дастгирӣ кунед. Ва армияи Россия ёро дастгирӣ мекунад, ё бо омада сари қудрат да дальше мемонанд. Не ки инҷа иштибоҳшон сари чӣ буд? Россия иваз шид. Системаи Россия иваз шид. Ӯро поддерживать мекардагиё иваз шида. Хоб, ин омадем, мондем. Россияро гирифтан як гурӯҳ долбоёбо, ин тарафам гирифтан долбоёбо. Дунё дар дасти долбоёб зад. Халос. Мефаҳмӣ намера? Баъд элитаҳо дидан ки намешава, баъд гуфтан хай намешава, ки дига чӣ кор кунем, мерем ки дигар як дига Америка ва дигар Аврупо ва дигар дигар ҷо дигар мубориза набурдан. Баъд китоб хондан, гуфтан ки бе чӣ мешава, баъд бе ина иш чӣ мешава, инами аҳвол омадан задан. Ва имрӯзам дора хай ади китобхонош ҳаме донам бисёр шилти бадана, яки дигарош гирехтан рафтан. Хаматона табрик ба Тоҷикистон на интемагазин. Дигар кадомед ки шу надорен, зан надорен, мерен гуфт ки ҳам гапо чиндили пиндили резинӣ бихарем, биёрен зиндагӣ кунен. Дига чӣ кор мекунем? Оста оста зиндагӣ кунен. Ҳоли открыто реклама мекунанд, дигар мебуроянд, мегӯянд наиши хеле дора, наиши вибратсия дора, наиши найтари, на иҷода мешава рекламо. Ҳам хел реклама мекунанд. Ҳоли як хапана ҳамта шидан муҷаррад бошӣ, биё як резин биги, дар кунут зада гаштан биги, гуфтагӣ аст. Я намедонам ак оқибаташ чӣ мешавад, оқибат чӣ мешавад. Ва аз он ҷумла ҳамун динам, дини исломам дар дасти ҳам хел шилт, дар дасти ҳам хеле мошенник, аферист зад. Яъне диндорои ҳақиқӣ ӯ ҳам фикр карданда чӣ мешава, иҷа шакинем чӣ мешава, баъд чӣ мешава, баъд риск мешава, баъд мешида боша, баъд намешида боша. Ҳамита бигем ки дигар мошенникҳо задан гирифтанд, ҷазир кардан. Бисёр мушкилиҳо дорем, бисёр мушкилиҳо. Баъзе чизо аст, агар бугӯй, баъд мегӯяд ана ту кофир шидӣ. Чор беақл мебуроянд, мегӯянд ана ту кофир шидӣ, ана ту нагӯй гапа, ту кофир шидӣ. Дигар гуфти амо на пан на пропан, дигар нами чӣ кор кардан моно намедонем. Бигем кофир мешавӣ, нагӯй дузах рафтести, и дунё дузах шидеста, ира ислоҳ кунӣ, бугӯй, бугӯй. Мебуранд, мегӯянд ту кофир шидӣ, дигар ту аймо нести, ту дузахӣ шидӣ, дигар дигар у тараф да дузах хай, онҳо дузах да меғалтӣ, дигар тамом шашлик мекунад, дигар бо одамат мекунанд, бо шашликат мекунанд, бо одамат мекунанд, бо то қиёмат дигар намитари аст. Аммо ин дунё таранги дузах ки баъд у дунё биҳишт мешавад. Ҳам хел гуфтагиам. Яки шерамно ман мегӯм, медонед, на ман хел чӣ надорам. Ман бояд ҳамо ҳақиқатро бидонам. Ҳамин як саволи дигар дорам дар бораи мусалмонитон, дар бораи мусалмонӣ. Шуморо мусалмонитон. Ман ку медонам худам чӣ хел мусалмонам. Ҳамин он чизе ки шумо намедонам выдумать карда меорен ура ё намедонам воқеӣ ҳамин аст. Ҳамин алфавит а дора ва я дора, яъне саршавӣ дора ва тамомшавӣ дора. Ҳамин хел аст. Ҳамин ислом аш, яъне ки имон овардан ба Худо, Худоро якта шинохтан, буд, муд, дигар чизҳоро бигем ки дар ҷои Худо алову палови чизҳоро истифода набурдан аст. Ҳамин хел аст. Ин аш аст. Хоб, хай беш намоз хондан, рӯза гирифтан, ҳамин яш дар ки ҷо аст, ҳамин охираш дар ки ҷо аст, ки медонам мера? Яъне чӣ кор бояд кунӣ ки инамиҷа, инамиҷа тамом, инами қар, яъне ки инами қадар ҳамин комплект бояд боша ки инамиро бикунӣ тамом. Ман ҳамин яша намеёбам, медонед? Иша мекунӣ иш мешава, иша мекунӣ иш мешава. Баъд нашид, баъд занора задан мешава, баъд нашид, баъд қатл киштор мешава, баъд нашид, баъд террорист кардан мешава. Худат ҷомеа тинч кишид, ҳамсоят ва кофиран, ӯро задан дар кор. Уша гирифтӣ, о Уш кофира, ӯро ҳам задан дар кор. Ҳамин яш дар куҷо аст? Ҳамин яша мехоҳам бифаҳмам. Яша. Ки нами а имон овардӣ, я инамиҷа аст, тамом. Инамиха комплекта мекунӣ, ту мусулмонӣ. Ҳамсоя да як каси дига, да як каси дига мекуна, намекуна, уда кордор шида. Ҳамин чизоро ман намефаҳмам. Ҳамин яша ман наёфтестам. Ҳамин охири алфавит, яъне ҳамин саршавии ислом ва охириш дар куҷо тамом мешавад? Дар чӣ тамом мешавад? Ман ҳамеша наёфтестам. Ин Афғонистон як давлати мусалмон омадан бо аюда мусалмонтарош гирифтан, мусалмонора киштан, мусалмона зино кардан, мусалмона дарбадар кардан. Ҳоле ҳам қаноатбахш нестанд, мегӯянд ки ин давлата бояд мо бо мусалмонӣ кунем. Намедонам ӯ чӣ мешавад. Мефаҳмед, намедонам. Ҳамин яша наёфтеста. Агар бидонед, бинависед дар коммент. Берун аз амо яш фавт марг, то марга бояд ҳамин бизанӣ, бикушӣ, худат мусулмон шидӣ, бояд каси дигара бикунӣ, бо ӯ нашиду дигариша бикунӣ. Хулас ҳам дунёро бояд ту мусулмон кунӣ. Агар то накунӣ, значит қарз дадо намешавад. Хелас, яъне ки и оқибат надорад. Ман шумо дар реал намегӯм, и хел қилиқ оқибат надорад. Хафа нашед, и хеле оқибат надорад. Агар то мо яша точкаша наёфтем, ки инами аянами намиҷа дигар усуш дигар гуфтиам гапо тари чизо нест ва мо амура соблюдать мекунем, правилаи мо аст, тамом. Яъне ки дигар мо метавонем ки баъд гап занем. Имрӯза яке аз сабабҳое ки любой корро мекунанд, дар калаи ҳамун мусалмон мезананд, любой теракт, любой кор кардестанд, Аллоҳу акбар мегӯянд, любой корро мекунанд, дар сари мо задестанд. Мо оправдание надорем, мо гуфта наметавонем ки ин чиз аз ислом нест гуфта. Мефаҳмед, намира? Ҳамин номи Аллоҳ, Худо, Расул гуфта бикуна любой кора, мо оправдать карда наметавонем ки инсон и ай мусалмонӣ мо нест. Тамом. Ӯ кадоме кардааст, номи Худоро истифода бурдааст, ин дурӯғ аст. Мо ина конститутсияи мо ина а ина я, тамом. Мо ина қадар ай мусалмонӣ мо аст. Ҳамин чизо дар христианство ҳам будагӣ аст, дар католик ҳам будагӣ аст, дар динои индейцом ҳамин чизо будагӣ аст. Не ки омадан ҳамино воқеан ҳам ба хулосае омадан ки бес ҳамира мо ай аша муайян кунем. Олимошон ва шишта а ва яра муайян кардан ки инамиҷа а аст, инамиҷа я, тамом, точка. Инаме қадар кора мекунанд ва бигем ино чӣ кор кардан, ина гашта истодан, ягон проблема надоранд ва каси ёра террорист гуфта наметавонад. Халос, ай мо шиками дуздияй, яй мо ҳам шиками дуздияй. Фаҳмидед? Нафс аст, нафс. Намо дида истодем давлатҳои арабӣ ва дигара дигара, ҳамин нон бите кунша метан, ҳамин тиллош бите куношона метан, фарқ надоранд. Инами лиш ба о дар сари қудрат бошад. Я ташна Имомалӣ Раҳмон барои на менталитет, на маданият, на фарҳанг, на дин, на имон ҳечи важно нест. Фақат бояд беста дар ҳамуҷа, тамом, бикша, қатл кана, беста. Аммо при этом ҳар рӯз даъво аз мусалмонӣ мекунад, ҳаҷ мерава, бо барои намоиш ҳаҷ мерава, даъво аз мусалмонӣ мекунад. Фаҳме, намера? Дифоъ аз ислом мекунад, гӯё ки ислом аз ажда карда истодааст, гӯё ки ғайридиноро айбайн бурда истодааст. Аз ин тараф овардааст, гуфтиам кунти магазин кушода истодааст озод дар Тоҷикистон, иҷозат, литсензия дода истоданд дар кунти магазин. Биё бикушо, биёраш, бифурӯш дар мардум. Имрӯз мардум да ҷолиб, мардум харидорӣ мекунад. Хитоя духтар додем, сер кардем ба мардои Хитоя, намедонам, дигар тамоми Россияра ку полный рост духтаромон ҷиқидан гирифтанд. Хоб, ина имрӯз бисмилло гуфта дигар бо камӣ кардем, иқа мардора сир кардем ай ватана, инти магазин кушодем дар ҷошон. Инти магазин булбули резинӣ мефурӯшанд, булбули резинӣ, смазка дора, рекламо даста мерезен. Ана ки дига қунтиёда озод чи дига дар кунутон зада мешинин дар амҷа. Хам қунти парадам организовать кунед дига, чӣ кор мекунед дига? На нахрен чиш мондааст дига? Чиш мондааст? Гирем қунти парадш бигзаронед дар центри Душанбе, ништяк мешавад. Дига мард набошад дар ватан, чӣ кор мекунед дига? Мард нест дар ватан. Дар ҷои мард боша ин чизо намешавад, ин чизо номумкин аст. Шояд боша, не ки подпольный, ҳамон инсонҳои дахлдор да бояд боша ин чиз. Яъне ки пинҳонӣ, пинҳонӣ аст. Ҳамон инсонҳои дахлдор худошон медонанд ай ҷо чӣ бихаранд, ҳамон бигем ки харидан мегиранд. Не ки дар байни одамои солим пропагандаи хеле бурдан. Дидед? Бибинен ана проиграть кардем, да, дар ҳамон чиё. Дар номардо мо проиграть кардем, омадем. Медонед? Ҳар як тарафдорои Эмомалӣ Раҳмон аз ин ба баъд барои шумо фақат наградатон, дигар медали ифтихор нест, беҳтарин сасунок метатон, як ҳамон чандал метатон, беҳтарин меган зур фучиди, ана дальше найра буфуч, дальше буфуч. Дигар наградатон шуморо дигарам чандалай. Барои ки шумо да похринай, мисол гирем, шумо да нормал аст ин чиз. Ма да нормал нест ин чиз, реально, ма да нормал нест. Представить ки очай ма яке мегзара, намефаҳма, магазинай медроя, чандало мондагиайда дар уҷа. Ё хоҳари ма, ё зани ма. Представить кардистем, ё духтари ма. Барои ма ин ненормал аст ин чиз. Барои шумо ку беномусое ки ҳастен, амо мефучену доимо гуфти ҳамон гапо, шумо да конкрет нормал аст, шумо да вообще ништяк аст, ягон проблема надорад. Яки мешид барои шумо подпольный магазин мешид, ягон ҷои чӣ надора, мешид агар як подпольный магазин, бор барака буд. Не ки буд ин чизам, подпольный магазину будам ин чизо. Аммо на ин ки гуфти ҳамон гапои ошкор бигем ки намоиш битен қунтигитона дар байни оилаи мо. Мо ин чиза позволят намекардем. Хай Эмомалӣ муборак шава, ина дастоварди зур, на бигем, худо хоҳа ҳамон мақсаде ки дар васли тоҷико доштӣ, дар ҳаққи тоҷико мехостӣ анҷомаш битӣ, ина ба сари баланд бигем анҷомаш додӣ. То ҷои меовардагӣ та овардӣ, расондӣ дар 30 сол, воқеан 70 соле ки Сталин накардагӣ кора кардӣ. 70 сол, дар 70 сол чандин раҳбари ҳамон аз Ленин саркардагӣ то Хрушёву Петрову Сталину Горбачёву то охирон омадана чапашидана то Горбачёву, нами қадар одамо, инами қадар одамо дар ҳаққи тоҷику тоҷикистонӣ ин коре ки ту кардӣ дар ин 30 сол, дар 70 сол карда натониста. Яки имрӯз ту кора кардӣ, қанду табза. Молодец ая тараф. Медонем барои чӣ молодец мегӯям? Барои ки тонист карда. Тонист. Ин заиф будани шуморо нишон дод. Ин номард будани мардуми тоҷика нишон дод, тоҷикистониро нишон дод. Заиф будани тоҷики тоҷикистониро нишон дод. Ин на ин ки бигем ки зур будани Эмомалиро, заиф будани шуморо нишон дод. Духтаротона баровар дар пешаш рақсонд. Ин кораку аз Ленин саркардагӣ то инами Горбачёв аку инами қадар гузаштагӣ Хрушёву Петрову Андрову ягонтаи дух накарда буд ки духтари тоҷика, зани тоҷика биброра дар пешаш бирақсонад. Великий буд, ними дунёра, 15 республикае ки имрӯз ҳастанд ба мустақил, 15 республикара соҳибаш буданд, дух намекарданд ки дар сари тоҷикӣ кора кунанд. Медонед, имрӯз Эмомалӣ тонисти кора бикунад. Заифии мардуми тоҷик сари ин мерава, ки як одам риша бимонад, дубор аузу билла буга, ай номи худо гап зана, резко боварш мекунад. Оқибатиш чӣ мешава, номаълум аст. Леки як кас бубуроя, бугӯя: «Мо алҳамдулилло тоҷикме, тоҷика, ма тоҷик», бугаку, барои ӯра дигар важно нест. Ҳаме ҳодиса дар ҳаққи оилаи мо шидда. Бобои ма раис колхоз буд, беҳтарин колхоз будда, уровень и зиндагии мардум беҳтарин колхоз буд. Ҳозирам бибироян гап занад. Хотире ки ӯ қалиқ буд, тоҷикҳо нахостанд дар болои саршон қалиқо раҳбарӣ кунанд. Хуб, марҳамат, бигӣ, ху дальше чӣ кор кардӣ? Гирифтан, ҳамаро ридан, ҷазир кардан, распад кардан, раскулачить кардан. Як колхози калона гирифтан, дар амо хуношон задан, авлодбозӣ кардан, амабозӣ кардан, холабозӣ кардан, ҷиямбозӣ кардан. И дар хунотон аст и чиз, бовар кунед, дар хунотон и чиз аст. Барои ҳамо амара ҳамин хел мебинед шумо. Инами кор доварден, заден, номи як колхози сохтагира гирифтен, ҷазирбоча бироварден, партофтен, тети питиш кардем, партофтем. Хотире ки қалиқ буд, мумкин набуд қалиқ дар раҳбар шидан. Қалиқа Сталин мондааст, қалиқа ӯ мондааст. Мо қалиқа бояд сир кунем, мо тоҷико худмон бояд бигирем, худмон тоҷико бояд бигирем. Ина давлата гирифтем, хитон тоҷико чӣ кор кардем? Ина як давлата гирифтем, овардем. Ина имрӯз то қунти магазина ки шудем озод, дигар гуфтем, гап кори кардагитон намеаст, халос. Вале баъзеҳотон дод мезанед, рақс мекунед, бо доду вой мегӯен ку, ман хафа нашен, ҳамин табиаттон ҳами аст. Ҳамин табиати мардуми тоҷики мо ҳамин будааст. Барое ки агар табиати набоша, ҳеҷ кайра ин кора карда наметавонад. Табиат ҳамин будааст. Ҳамин инсона фаҳмиш ҳами аст: худам бихӯрам, бачам бихӯра, гудакам бихӯра, наберам бихӯра, бехешам бихӯра, қидам бихӯра, инаиш бихӯра, онош бихӯра, дигариш бихӯра. Ҳамин табиата доре. Мода ин чиз нест. Шахсан хонагиҳои мода инам қадар, мо инам қадар амакиём, тағоиём, инами инсоно ҳамашон вазифаода кор кардан, ягонташ, ягон тай мора, на ҷияношона, на ягон каса кашида бурда да ягон ҷо ку ҷо накард. Ягон тамон ҳамаш инам қалғо начальник о кор кардагиян, хеле простой ё не. Начальник кор кардан, пенсия биромадан, мурдан, рафтан, пенсия рафтан. Ҳама инамиё медоништагиё медонанд, тағоиёи мора, хеш таборои мора медонанд ҳамаша. Аз ҳамо СССР то ҳамо чира ҳамашон ҳамо постои баланд баланда кор кардагиян, хеш таборои ма. Ягонташ мара набурди ягон ҷо ҷо кунае, на акама бурд, на я бачаи амакима бурд, на я бачаи тағоима бурд. Ягонташ гуфт ки худат бира, бача, ӯ зиндагии та аст, кадом роҳеро ихтиёр мекунӣ, таваккал бахт. Ма тра намекашам барам да уҷа ҷо кунам, ма тра намебарам да иҷа ҷо кунам, ма барои ту дуздӣ намекунам, биёрам ба ту битум, ту бихӯри ховра. Хе, зиндагӣ табин, ту мардаки, ма барои худам зиндагӣ кастам, ту барои худат зиндагӣ кун. Яке ман ҳами чиза дар қалғо надидам, реально надидам. Чи авлоди очагим, чи авлоди отагим, ҳамашон раисо буданд дар гуногун сохторо. Падари худам бисмилло, падари худам дар ҳамо қирған ҳамо троллейбусора мегузарондан ку, гуфтам ку, як вақто дар бораш гуфта будам, ҳамура раҳбарӣ карда, ҳамура организатор аш буд, калонаш буд. Акама корда нагирифта буд дар пешаш, гуфт: «Бира, худат биспор, биё, меҳнат ки, биё корда, агар ки оварданат дар намиҷа дигар роид кардан, марҳамат, кор ки, оста оста биё, ҷои мара биги, раисира биги», гуфт. «Кор ки, кор ки, зина қатӣ биё биги, бачам», гуфт. «Ман ягон зиддият надорам, не ки ма тра биёрам, ки иҷа тра ҷо кунам, ки ё бачаи раиса, и чиза фуромӯш ки, бачам, меҳнат ка, биза, биё худат». Падарам фарзанди худша дар бари худаш нагирифт. Представить ки вазифа надод ягон ҷода. Ҳадди ақал шафиёш надод. Ман надидам ягон тағоим ё ягон амаким ё ягон авлоди мо вазифадор кадомеро кашида бурда дар бараш, ё ки намедонам тайёр карда бошад, ҷо карда бошад, зам начальник карда бошад, отделда калон карда бошад, фалон ҷода. Ин кора кардагӣ нестан охи. Нест ҳамин чиз. Агар мекардан ин корора, ҳоли ма дар ягон отдел начальник шида шиштагӣ будам. На ин ки дар инҷа гуфтиам гапо қати шумо гап мезанам. Ҳеч набудан, дар як райони дурдаст начальник ягон отдел шида шиштагӣ будам. Агар соҳаи орган шида мебурдам. Нест, ҳамин чиза накардан, воқеан накардан. Нест авлодбозӣ, авлодкашӣ, аммабозӣ, тағабозӣ, нест ҳамин чиз байни қалавода. Бобой ва раис колхоз буд, бачаша мегуфт бира бачам бихон, бачаш рафта хонда омада дар колхоз тракторист кор мекард. Хотире ки бояд трактораш қати як каси дига помощник як кас буд. Ӯ дар трактор дода будан, тамоми тоҷикҳо хеста навиштанд ки раис ба бачаша трактори нав додааст, ки умуман дахолат надошт. Бурден тирмаш карден ай пишти нами корш. Ку ина Эмомалӣ да ҳамара дод ку бачаш ку бихезен бинависен. Бихезен бинависен ку, чӣ наменависен? Авлодиш да ҳамара дод Тоҷикистона вазифаора, духтароша дод ҳама вазифаора. Ку бихезен бинависен охи. Барои як трактор то Сталина рафтен навиштен ку арз када. Як трактор буд, ӯ бо да номи и набуд. И бо шефам набуд. И помощник тракторист буд. Худораҳматӣ ҳам помощник тракторист буд. И бача ёш буд. Ӯ раҳбо як тайдига старши дошт тракторист. Ӯ да дода будан трактора. То Сталина арза карден ки раис бачаша трактори нав додааст. Бо трактори нав ай ҳам набуд, ай ӯ ҳам набуд, ай колхоз буд. Просто и ҳай мекард, халос. Просто и ҳай мекард. Бо ҳам замини колхоза ҳай мекард. Чӣ ба бачаи раис трактори нав ҳай мекуна, мо трактори кӯҳна ҳай мекунем. Гуфта хестен хестен то Сталина рафтен навиштен ку, арз карден ку, наменависен на Эмомалира. Барои ки ӯ қалақ буд. Хеле зинда бошам ватанам. Табиаттон ҳами аст, хафа нашед. Табиаттон ҳами аст. На танҳо Эмомалӣ, берун аз Эмомалӣ ҳам ман бисёр дидам ин табиата. Касе касе дигара ку раҳ наметада бараш. Ҳамине бояд худӣ бошӣ, маъни бошӣ, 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 ту набошӣ, ту набошӣ, ту набошӣ. Медонӣ оддитарин чиз аст. Реально, и ҷой ба ҷоиш нест. Реально аст ин чиз. Фаҳмидӣ? Так что ӯ показуха да баъзе чизо аст, ӯ ҳамашон я показуха аст. Ина имрӯзам Қои Расулзода фалони фалони фалони, ё показуха аст, аммо бечоро ягон кора буд намекунанд дар. Фаҳмидӣ? Зинда бошам, ватанам, хонат обод боша ку, если что подписаться к, поделиться к. Муборактон бод қунти магазин, наомадем, расидем то ҷои даркоримона. Фаҳмидед? Худо хоҳад ба наздики рекламоша мебирояд. Ҳои сар новостиро дидам, ахбора эмайлоро официально бояд регистрация кунӣ, барои худат дар уҷа эмайл кунанд, регистрация кунанд эмайлта. Барои чӣ? Барои бехатарии одамо. Кадом бехатарии одамо? Чӣ одаморо баҳона мекунем? Гу барои бехатарии Эмомалӣ Раҳмон. Ки ҳар чизе ки дар эмайл дида мешавад, мо уҷа бояд сабт кунем эмайли мардум, баъд уҷа бо наблюдат кунем, кодоша бигирем, паролоша бигирем, наблюдат бикунем. Ку чӣ коро мекуна ё? Уҷа бояд барои официали регистрация. Официали регистрация мекунӣ, код подамаша мегира, баъд ӯ айҷа дуромада, баъд кам-кам тамошо мекунанд, ку ту чӣ кор кардести, ку чӣ. И барои бехатарии ту нест. Ягон чизе ки ҳукумат тасмим мегира, барои бехатарии ту нест. Ҳамаи ҳамин кор барои бехатарии авлоди Раҳмонов аст, ки ӯ биқапенш ки ягон чӣ нашавад. Зинда бошед ҳамватанам. Таваккалтон ба Худо. Ё тасмимотона мегиред, ё ки ҳам хел меистен, мегин ха ништяк кай дига чӣ кор кунем? Ҳа? Дига ман намедонам чӣ кор кунам, реально намедонам дига чӣ кор кунам. Кам хашмонда аст ки хашери нари кади, дига чӣ кор кунем? Всё равно и мардум муттаҳид намешаванд, всё равно и мардум муттаҳид намешаванд. Яъне ҳамун ҷанги ҳамун 90 дам ҳамун хестанд, иш иша кофир гуфтанд, киштанд. Клуби кофир, дигариш кофир, киштанд, парондан, гудакора бурдан, киштанд. Ман худам аз он ҷумла заложник ғалтидагиам. Ман историяро баротон нагуфтагиам, ман заложник ғалтидагим он вақто. Эҳе, қиссааш оли гарени зураюра ой, просто ман нагуфтагиам ира. Нами тиқриг монда буд ки мо ҳам дар моҳиё бихӯрам бираванд мора. Хела бигем ки оҳо, вазъиятҳо безеб шидаги буд уҷа. Барои ҳамо оли баъд як рӯз дар бораи нақлтон мекунам ки чӣ хел гузашта буд ва одамое буданд ки хеш табори худомон ки дар бараш зиндагӣ мекарданд, хотире ки ё аз Кӯлоб буданд. Рӯзе ки ҳамо шӯриш шид, аввали ин коре карданд, хонаи ҳамиё ҳамла карданд, хотире ки ё ай Кӯлоб буданд, кӯлобиёро бояд мекиштанд. Яъне ки хеле хеле чизо зиёд шидаги аст. Ман мегӯм ки ман худам заложник ғалтидагим. Оли ман мегӯм дар ин бора, оли қиссаша нақлтон мекунам, чӣ хел мо заложник ғалтидем, чӣ хел моро киштанӣ шидан, чӣ хел бурдан лави ово бурдан, чӣ хел моҳиё да доданӣ буданд ки моро моҳиё бихӯрам бираванд. Зинда бош, поделить ка ҳамватанам. Иншолло боз суҳбат мекунем. Подписаться-ра фуромӯш накун.